Салом алейкум, бародарои азиз. Як видеои ҷадиде баҳри шумо месозем, як видеои нав мекунем. Мақсад бу маро бинед, нахандем. Ё айфон микрофоншо нав задем, микрофони автомат неста, и микрофони дастияда. Короче, рафтем, овоз тоза мея, ҳама через айфон, ҳам мақсад чи хела вю пиюш қати. I speak English also, I speak Russian, я говори 100% по-русски, 100% по-английски говори, 100%, 100% ҳиндиски говори, 100% арабский, арабский 50, 40%, французи 20, 30, 40%, 20%, таджикский, иранский, афганский 100%. Знаешь, я, знаешь, семь языков. А мой баланс, мой счет, мой карта, деньги нету. Зачем? Я, знаешь, семь языка, семь, восемь языка, деньги нету. Зачем? Я тоже блогер, я тоже переводчик, я тоже пособник, я тоже усто, мастер, начальник. Если все работаю, я работаю, деньги нету, зачем? Окей, кали вали мақсад нов чун. Як шеър бихонем, чи я песня. Новая песня, таджикский песня. Я напишешь, напиши песня, напиши. Написать песня? Давай, слушайте. Я таджик, я тебя люблю. Почему ты не лю... ты меня не любишь? Давайте я парк в... я давайте я жду в парк. У нас я у вас я уже на кишмиш. И шеъри русӣ буд, короче. Ман худам эҷодш кардам, ба тоҷикӣ як тадга эҷод мекунам. Ҳозир ҳамҷа эҷодш мекунам. На, масалан, дар бораи Зарина. Зарина, нигоҳи ту, он чашми сиёҳи ту, арӯсӣ кунам бо ту, тура мегирам охир, агар ки бихоҳӣ ту, ошиқат шудам бар ту, агар ки бихоҳӣ ту. Хеле бачо, эҷодкори наврас, сароянда, шоир майси, ҳофиз айси, касби ҳунар ба як мард 40 ҳунар кама, 14 ҳунар дорам. Даши бош бо ҳунар чикан дар кор, кайҳон да парвоз кан дар кор, то кайҳона меравона шобара. Ман ки силин соли ман бирава, хай бинем чӣ гап мешавад. Муҳаббат бо оне бикун, ки қалбаш шикаста аст, чунки дилшикастаҳо дили касеро намешикананд. Дунболи касе бош, ки дунболи ту бошад, ин гуна агар нест, ба дунболи худат бош. Парвоз қашанг аст, вале беғаму миннат, миннат накаш аз ғайру, парболи худат бош.